дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии ҷудо гран-при Португалия варзишгарони тоҷик дар вазнҳои 73 килограмм ва 81 килограмм ба рӯи татами баромаданд. Беҳрӯзи Хоҷазода, ки дар вазни 73 килограмм ҳунарнамоӣ мекунад, дар даври аввал бо намояндаи Гаити Металлус Филиппе Абел қуввозмоӣ кард ва дар вақти асосии дидор нахуст як вазари дарёфт намуд ва баъдан рақибро дар ҳолати асиякоми нигоҳ дошту роҳи худро ба даври дуюм ҳамвор сохт. дар даври дуюм ҳарифи Хоҷазода Беҳрӯз намояндаи Австрия Самуэл Гаснер гардид. Хоҷазода Беҳрӯз рақобатро на он қадар хуб шурӯъ намуд, зеро дар ҷараёни рақобат ду шидо гирифт. Вохӯрии мазкур ба вақти иловагӣ кашида шуд ва паҳлавони мо Хоҷазода Беҳрӯз аз ин ҳолат истифода карда натавонист ва дучори бохт шуд. дар рақобатҳои вазни 81 килограмм гӯштингири тоҷик Шодмон Ризоев низ ҳунарнамоӣ кард. мутаассифона ин паҳлавони мо дар даври якум аз варзишгари гурҷистонӣ Заур Двалашвили ноком гардид ва аз идомаи рақобат маҳрум шуд. паҳлавони шинохтаи мамлакат Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 81 килограмм дидори якуми худро бар муқобили ҷудокори португалӣ Родригес Мануэл баргузор намуд. дар ҷараёни рақобат Сомон Маҳмадбеков аз рақибаш як имтиёзи вазарӣ гирифт ва то охири дидор ин бартариро нигоҳ дошт. ҳамин тариқ дар ин вохӯрӣ паҳлавони мо Сомон Маҳмадбеков дастболок шуд. дар вохӯрии дуюми худ Сомон Маҳмадбеков дар рақобат бо ҷудокори Баҳрайн Аскербил Карбеков бо иҷрои як усули саривақтӣ имтиёзи вазарӣ дарёфт намуд. ин рақибашро низ бо ҳамин имтиёз шикаст дода ба даври сеюмро хат гирифт. Сомон Маҳмадбеков рақобатҳои худро дар даври навбатӣ идома дод. ҳарифи сеюми ӯ дар Португалия паҳлавон аз кишвари Украина Манукян Геворг гардид. дар ин қуввозмоӣ бисёр ҳам мушкил барои Маҳмадбеков, варзишгари украинӣ, ғалаба ба даст оварда ба даври дигар баромад. барои паҳлавони тоҷик бошад, мубориза барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ дар гран-прии Португалия хотима ёфт. ёдовар мешавем, ки дар рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқоти мазкур варзишгарони тоҷик ба дастовардҳои назаррас ноил нашуданд. фардо бо се паҳлавони дигари Тоҷикистон Комроншоҳи Уступирён Ҷаҳонгир Маҷидов ҳарду дар вазни 90 килограмм ва Мансур Раҳмонов дар рақобатҳои вазни то 100 килограмм вориди майдон мешаванд. ҷумҳуриявӣ оид ба гӯшини тарзи озод мустақиман идома меёбад.